Салом алейкум, омадем портал бозор. Худо хоҳад имрӯз ҳаракат менем бисёртар гирифтан ба. Хуб, шумо лайк, подписка, дастгирӣ дар охир. Хуб, рафтем. Портали навбатӣ, портал 1, солаш 92, 70, солаш 1998, 72 ҳазор гуфтам боз савдо мешавад. Хуб, рафтем салом ба. Хуб, намудаи шифти тарафи шофёр. Ду электропакет ҳаст. Намудаи салон. Спальник ҳаст. Спальник ҳаст. Ҷа ҳашти прибор 234 ҳазор та нишон додааст. Инҷа печка, кондитсионер ҳаст. Магнитола ҳаст, скорость механик, мана намудаи торпеда. Ин боли тозатар будааст, мана. Более-менее тозатар. Вот еще видео. Хуб. Может, вам понравится. Более-менее тозатар. Борташ вай бас. Ини борти дуя задагӣ буд, я. Борташ ини борти ду. Хушака ранг кардаги. 72 ҳазор гуфтасам боз савдо мешавад. 72 ҳазор. Намудаи обшивки тарафи шофёр. Аз маълумотро бояд такрор кунем. Так, портали 1, 1998, 72 ҳазор кристиан, 66, 15, 86. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Рафтем портали навбатӣ. Портали ко кадомш хушдо бошад намунаде. Портали навбатӣ вагон. Ҳа, вагон 2012, 772, 22, 11, 133, 15 ҳазор кристиан, 115 ҳазор. Хуб, рафтем салом ба. Намудаи обшивки тарафи шофёр, ду электропакет, плюс переключатель, центрозамок, намудаи салон, намудаи салон. Спальник салон набудааст, борт дароз, борт мепурсанд ки дарози борт чанд қадар гуфта, дарози борт мешавад 2,70, мешавад 3,15, яъне ки 3 метр 15 сан. Ман намудаи торпеда, намудаи кани. Так, штик прибор 71 ҳазору нишон додааст. Анҷа чӣ дорем мо? Анҷа обогрев боковинка кондитсионер ҳаст. Обогрев боковинка кондитсионер ҳаст. Обогрев сидений лекин нест. Намудаи торпеда, намудаи торпеда. Хуб. Намудаи балон. Намудаи балон. Намудаи балони пӯш. А. А. Намудаи балони пушт. Намудаи балон пеш. Хуб, ман намудаи обшивки тарафи пассажир. Намудаи салон. Аз бо маълумотро такрор мекунем. Маълумотро такрор кунем. Хуб, вагон 2012, CRD 133, 772, 22, 11, 115 ҳазор сум бо савдо мешавад. Рафтем ба портери дигар. Ана портали бара бародарам дархост кардам. 2007 будааст вагон, 100 ҳазор сум бо савдо мешавад. Мана намудои мотор. Намудои мотор. 100 сум бо савдо мешавад. 100 сум. 100 сомон 100 ҳазор. Хоб намудои балон. Салон бибин. Салон. Ду электропакет, плюс переключатель. Намудои сиденье. Спальникаш ҳаст. Спальник ҳаст. Спальник ҳаст. Штик прибор 199 ҳазор нишон дод. Дӯст, инҷо мо чӣ дорем? Обогрев боковинка ҳаст. Печка ҳай. Печка ҳаст. Тамом. Намудои торпеда, мана. Намудои торпеда. Хонда Либера. Хеле ки дархост кардам, бисёр дархост шуд ки Либераям гиред. Мана ҳаракат кардем, ёфтем, мегирем. Ҳозир бо агар бошад бозор бо дигарошам мегирем. Хуб, рафтем ба портери дигар. Яъне вагон 2012 891 21 12 CRD 133 115 ҳазор боз мешавад. Хуб, рафтем салом ба. Хуб, намудои обшивки тарафи шеф ё ду электропакет плюс переключатель, боковинка, центрозамок, намудои салон. Намудои салон, спальникаша, борташ кӯта. Борташ кӯта. Салони хушрӯй метавонад. Намудои торпеда, намудои штик-приборро. Так. Штик-прибор чанд нишон додааст? Штик-прибор 89 ҳазорта нишон додааст. 89 ҳазорта. 89 ҳазорта нишон додааст. Дастам ба холаҷон. Хуб, намудои торпеда анҷа чӣ дорем? Обогрев боковинка, кондитсионер ҳаст. Скорость как обычно механик. Как обычно механик. Хай, вайшон нишон тим мана. Хушрӯги ана. Хушрӯкадаги болоя. Болоя хушрӯкадаги. Намудои балони пеш. Ана. Намудои балони пушт. Намудои зоҳири бор. Салом алейкум. Кирси нақсайда. Ана. Ҳа. Ҳа. Хуб, маълагам нест. Хуб, мана. Намудои обшивки тарафи пассажир. Намудои салон. Ҳозир бояд ба маълумотшонро такрор кунем. Шумо подпискаи лайк, подпискаи хотир набурдатон дастгирӣ аз тарафи шумо видеоҳои нобуна аз тарафи мо ҳаракат карда. Ачар ҳисоб. Мана маълумот. Маълумот такрор кунем. 2012 891 21 12 115 ҳазор 3 133. Хуб, рафтем портери навбатӣ ба. Портери навбатӣ CRD 133 2012 вагон 92 93 ҳазор 300 боз савдо мешавад. Хуб, рафтем салом ба. Хай, маълумотро салибай кардем. Ин вагон набудааст. Як сол ҳай кардаги буд, яъне 133. Хуб, мана. Хуб, намудаи обшивки тарафи шафёр. Ду электропакет, плюс переключатели, боковинка, центрозамок. Ин центрозамокҳои проверка накардем ка. Центрозамок, намудаи салон. Намудаи салон. Спальникаш низ ҳаст. Намудаи сиденье. Мана. Намудаи сиденье, намудаи торпеда. Ана, намудаи торпеда. Намудаи торпеда. Кондитсионер ҳаст, обогрев боковинкаҳо ҳаст. 174 ҳазор та нишон додааст пробегаш. Пробегаш 174 ҳазор та нишон додааст. Хуб, як рӯз як нишон тим, бо як маълумоти такрор хоҳем кард. Хуб, мана намудои баллони пеш. Масъалаи рангаш ба рангаш ини худаш родной, ягон хел ранг шудагӣ не, пачақу пучуқош рост кардагӣ не, ҳама чиз борту оригинал ни худаш, ягон марафет чарафет кардагӣ не, барои ҳамун 93 ҳазор будааст. Ана 93 ҳазор. Намудои баллони пушт, намудои баллони пеш, намудои обшивки тарафи тарафи пассажир. Хуб, ҳозир ба маълумотро такрор мекунем. Такрор кунем. Шарти 133 2012 гаштагӣ 93 ҳазор кисян савдо мешавад. Боз хуб, рафтем партияи навбатӣ ба. Мошини навбатӣ, мошини необычный. Вагон 2007 Майкзи 145 вай мотора 145 мотор 145 борбардори 3.5 тонн 160 ҳазор гуфтосиян бо савдо мешавад. Хондай Майкзи. Хуб, рафтем салон ба. Хуб, намудои обшивки тарафи шофёр, ду электропакет, центрозамок, намудои салон, намудои салон мана. Спальникаш нест ина. Так, спальник нест. Ҳозир. Намудои обшивка, намудои торпеда, намудои торпеда. Инҷа мо 628 ҳазор та пробегаш будааст. 628 ҳазор. Кондитсионераш нест, хай печкаш ҳаст. Скорость механик, скорость механик. Скорость механик. Намудои баллони пеш. Борбардориш 3.5 тонн ин мошина. Хондай Майкзи 145 PC CRD PC CRD ми PR CRD навиштагӣ CRD. Хуб, намудои баллони пӯш. PS PS CRD навиштагӣ Майкзи. Хуб, намудои обшивки тарафи пассажир. 160 ҳазор тосиян. Хуб, 2007 вагони Хондай Майкзи 160 ҳазор, борбардориш 3.5 тонн 145 метр. Хуб, рафтем мошини навбатӣ ба. Навбатӣ 2011 900 01 89 ё 990 00 19 110 ҳазор сенарди 126 савдо мешавад бо кисян. Рафтем салон ба. Хуб, намудои обшивки тарафи шофёр, ду электропакет, плюс выключатель, боковинка, центрозамок, намудои салон. Так, спальник ҳаст, борт кӯна, борташ кӯна, хай поликаш нав будааст. Ҳозир почки лойки набуроем. Инҷа нишон метим яглаш када. Так, 140 ҳазор та нишон додааст, 140 ҳазор. Инҷа мо чӣ дорем? Кондитсионер, обогрев сиденья, обогрев боковинка, противотуманка ҳаст. Противотуманка ҳаст. Мана. Намудои салон. Намудои баллони пеш. Намудои баллони пушт. Бародаро, подписки, лайк ва ҳои дастгирӣ, ҳама намуди дастгирӣ вай нихм аз хотир набарор кун. Мехоҳам ҳаракат карда омада вақт сарф карда инҷо шумо видео карда вай карда видео карда шумо ва ҳаракат карда монтаж карда ҳама ҳамин корҳои карда барои шумо Пешниҳод кардастем. Ашё якта он кнопка зер кардан ягон ҷой ба иш нест. Хоб, баллони пушт, баллони пеш. Так, обшивки тарафи пассажирни. Намудои салон. Намудои салон. Хоб. Ба маълумотро такрор кунем. 2011 вагон CR 126 110 ҳазор сом бо савдо мешавад 990 00 19. Хоб, рафтем бо портери дигар. Либерои навбатӣ соҳибашон категорически вайксан ки рад кардасан ки напатавед гуфта. Лекин шумо дархост карда ки ман бояд ина гирам. Либеро 110 ҳазор. Хоб, ман агар дар кор бошад, мо мебед бозор ба.